Салом алейкум дӯстон, шумо фаромӯш накунед дар канали Таҷ блогерен иншоалло ки подписчикои мо ба 130 нафар расид. кӯшиш мекунем видеои бо хубтар беҳтар снимат кунем. ҳар саволу дархосте дорем метавонед дар комментария нависен, ҷавобтонро бигирем. биён сар мекунем мавзӯи нава дар биаварна вируси тайёркардаги ма галкам ки беҳад вируси валминай. ин дафъа мавзӯи вирус сохтан. ин айнол мо ба шумо нишон медиҳем чӣ хел вирус бисозем. барои мо текстовый документ создавать мекунем. фарқ надорад, номаш обязательно нестай. дар инҷа менависем собачка эхо оф. ин вируси мо на чандон вируси мощне, ба ҳар ҳол имкони баъзе компютерҳоро вообще айкор баровардан ҳаст. мисли компютери Mac, барои компютери ман қувват надорад. ва менависем дар инҷа start explorer. ин вирусе ки сохтастем мо папка месоза чанд қадаре ки маъқул аст. ман мемонам амира 10-20 қадар мебинем результатша ки чӣ нишон медиҳад. биё хай зиёдтараш кунем. копия барои ин мо сохранид мекунем. аввал барои гум нашидани ин қадар меҳнатҳои кардагимо. ва дуюмбора ворид мешем ба ин блокноти сохтагимон. солдат как мекунем. названиаш важно нестай чӣ бошад. мо мемонамаш новый нуқта. ҳама вақт фаромӯш накунем формат бояд бат бошад. нуқта бат. сохранид. вируси сохтагии мо ина пайдо шида бо чисто папка монда, папкаи вирусҳо монда. биём барои попробид мекушоемаш. чӣ ҳосил шид. компютери ман кор биомад қариб. результати вируси сохтагӣ. компютер намбра хубтаракай. намедонам чӣ ҳосил мешавад ба ин вируси сохтагӣ. аҳволи компютерам чӣ мешавад. ман рости якум бора попробид дорам ин вируса. баъзе одамо метарсанд ба ин ҳолат ба компютершона бинамузе нигоҳ медиҳем чанд қадар папка ҳуйшид ба тарзи автоматӣ. шумо имкон доред монед 1000 бор. ҳозир имкони айна як 50 бор ба фикрам кушодаш. шумо бухоем бигиред монедаш 1000 бор 2000 бор компютер кор кор бубояд. далшиш дар ихтиёри шумо. кадомита чӣ хеле ки маъқул аст ҳамон хел ворид мешавем папкаи худмон. иншоалло ки подписчикои мо 150-160 зиёд шава ва ҳамин видеомон класс бигира. дар дигар мавзӯъ вирусҳоро нишонтон медиҳем. вируси мощне ки имкон дорад полни компютер айкор бибурад. вируси дигаре дорам ки имкон дорад компютера
полный данныша, логин, парола, чи чизе ки дора секрет данные, каша бигира. Кеш данныра полный бигира. Ай любой браузер форматур. Ай истифода мебарад аз компьютераш. Иншалло ки хай даъват кунед дӯстотонро видео нигоҳ кунанд ва ҳо битиҳанд подписатсия кунанд дар канал.